салом алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. Бо лайку комментҳои худ моро дастгирӣ кунед ва мо оғоз мекунем. дӯстон, Шермардоншоп ба шумо пойафзулҳои чармин туҳфа мекунад. охири ҳафта дар телеграм-канали Шермардоншоп як саволе пешниҳод мешавад ки нафари аввалин шуда ҷавоби дурустро медиҳад, соҳиби пойафзули чармин мешавад ки ба шумо даставка карда равон мекунанд. силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада обуна шавед то ин шансро аз даст надиҳед. расман варзишгари тоҷик Муин Ғафуров 18-6 бо варзишгари кореягӣ Кюнгин Хоканг 19-10 дар мусобиқаи UFC Fight Night 22 июн дар шаҳри Ар-Риёз вомехӯрад. бояд гуфт ки Муин Ғафуров соли гузашта ба ташкилоти UFC шартнома баста ду муҳориба гузаронидааст. моҳи июни соли 2023 бо Джон Кастанеда ва моҳи октябри ҳамин сол бо Саид Нурмагомедов хӯрда аз ҷониби ҳардуи рақибон шикаст хӯрдааст. то ин дам Муин дар Амрико тамрин мекард ва ҳоло дар ҳамон ҷо бо топ варзишгарон ба муҳорибаи навбатиаш омодагӣ хоҳад дид. мо ба Муин омодагии хуб ва беосебро орзу мекунем. муҳаммад Наимов варзишгари тоби Тоҷикистон бо собиқ қаҳрамони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера расм гирифта дар инстаграми худ гузошта чунин навиштааст: акс бо ҳарифи Лоиқ Раҷабов бениҳоят шахси хоксор. муҳаммад Наимов низ яке аз ҷанговарони UFC буда дар ин ташкилот 3 муҳориба гузаронида дар ҳар саи он дастболо шудааст. ҳоло бо варзишгари тоҷик муҳорибаи навро пешниҳод мекунанд ки дар коркард қарор дорад. оиди ҳариф ва санаи муҳориба шуморо ҳатман дар видеоҳои навбатӣ хабардор хоҳем кард. Фаридун Одилов варзишгари тоҷик фаъолона тамринҳои худро оғоз карда бисёр ҷиддӣ ба муҳорибаи тақдирсози худ омодагӣ дида истодааст. терминатори тоҷик бо ташкилоти пурқудрати SCA шартнома баста дар як муддати кӯтоҳ тавонист дар ташкилот 4 муҳориба гузаронад ва дар ҳар чори он дастболо шавад. ӯ пас аз шикаст додани Михаил Махнаткин рухсат ба даври ниҳоии мусобиқаи Гран-при SCA гирифт ва акнун дар даври ниҳоии Гран-при Фаридун Одилов дар сатри 4-уми рейтинг дар вазни нимвазнӣ бо Атлан Ибрагимов ки дар сатри 9-уми рейтинг қарор дорад баромад мекунад. ғолиби ин муҳорибаро $1 миллион ва камарбанди қаҳрамонӣ интизор аст. мо ба варзишгари тоҷик омодагии беосеб ва муваффақиятро таманно мекунему бо шумо бошад. дар ҳамин ҷо то видеои навбатӣ хайру хуш мекунем. хайр.